соли 2022 нақшаи солонаи бо ҷои корӣ таъмин намудани шаҳрвандони корҷоиро раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд 104.9% иҷро карда. Дар ин давра ба ҷои 19500 нафари пешбинӣ шуда 20462 нафар сокинони вилоятро бо ҷои корӣ ва маоши хуби меҳнатӣ таъмин намуданд. Дар ин бора имрӯз ин нишасти матбуотӣ сардори раёсат Шермуҳаммад Нодирӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. аз ҷумла маъюмон 49 нафар, ятимон 16 нафар, шахсоне ки аз сафи қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонон рухсат шуда 396 нафар, нафароне ки аз муассисаҳои иҷрои ҷазои ҷиноӣ озод шуданд 155 нафар, волидони яккаву танҳо ва ё шахсоне ки дар тарбияшон кӯдакони ноболиғ ва фарзандони маъюб доранд 441 нафар, волидоне ки беш аз 5 кӯдаки ноболиғ доранд 359 нафар, шахсони то синни 18 сола ки бо сабаби вафоти волидайн ё дигар ҳолатҳо сарпарасти оиларо ба ӯҳда доранд 7 нафар, шаҳрвандоне ки барои аз рӯи синни сол ба нафақа баромаданашон 2 сол боқӣ мондааст 218 нафар ва шаҳрвандони то синни 18 сола ва ҷавононе ки баъди хатми муассисаҳои таълимӣ тибқи рохати мақомоти давлати меҳнат ва шуғли аҳолӣ ба кор фиристода шуданд 378 нафарро ташкил медиҳад ва ин нафарон дар асоси он квотае ки дар шаҳру ноҳияҳо тибқи қарорҳои раисони шаҳру ноҳияҳо пешакӣ банд карда шуд бо ҷои корӣ таъмин карда шуданд. гуфта шуд ки айни ҳол дар мақомоти агентӣ 4164 ҷои корӣ холӣ мавҷуд буда 910 ҷои корӣ ба соҳаи саноат, 688 адад ба соҳаи нигаҳдории тандурустӣ, 271 ҷои корӣ холӣ ба соҳаи кишоварзӣ ва боқӣ монда ба соҳаҳои маорифу фарҳанг, сохтмон ва манзилию коммуналӣ рабт доранд. масъалаи вакансияи ҷои корӣ маъмул нест, зеро аз ҷумла мо 6 моҳи охир ҳам тавассути воситаҳои ахбориҳо ҳам бевосита баргузории ярмаркаҳо эълон дода истодем барои ҷалб намудани шаҳрвандон ба сохтмони нерӯҳои бафровии Роғун ки ба ҳоле ки имрӯза барои мо дастрас шудагааст зиёда аз 1600 ҷои корӣ, ки дар маҷмӯъ чавре ки дар паёми пешвои муаззами миллат иброз доштанд зиёда аз 8000 вакансия дар худи як то Роғун аст ки ин шаҳрвандон метавонанд музди маошашам музди маоши пас нест, ҳатто аз 2500 то 4-5000 муайян шудагааст ва вақти кори ҳам вақтавӣ аст, яъне 15 рӯз кор 15 рӯз истироҳат аст. муайян гардид ки дар давраи ҳисоботӣ аз ҷониби раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд ба 3747 нафар шаҳрвандон аз ҷумла ба 3340 нафар ҷавонони аз сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон рухсат шуда ва ба 397 нафар шахсони аз маҳбас озод шуда кӯмакпулӣ пардохт карда шудааст. тибқи таълиқое ки мо дорем асосан нафароне ки аз муассисаҳои исроҳӣ озод мегарданд ба соҳаи сохтмон ва хоҷагии манзилии коммуналӣ, ҳамчунин як қисмашон ба корхонаҳои саноатие ки имрӯз айни ҳол дар ҳудуди вилоят шуморашон зиёд аст ва талабот ба ҷои корӣ низ зиёд ҳаст, ба соҳаи саноат сафарбар карда мешаванд. вобаста ба маблағи онҳо ки шумо савол додед, бояд дар ҳолати пайдо накардани ҷои корӣ ва интихоб накардани омӯзиши касбу ихтисос тибқи тартибе ки ҳаст то 1 июли соли 2022 ба андозаи маоши ҳаддиаққал яъне 400 сомонӣ буд, ба ҳар як нафар дар як моҳ 400 сомонӣ пардохт карда мешуд ва баъд аз зиёд гардидани андозаи маоши ҳаддиаққал баъд аз 1 июли соли 2022 ин тараф барои як моҳ барои чунин шахсон маблағи 600 сомонӣ пардохт карда мешавад. ба иттилои сардори раиси агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд ба санаи 15 декабри соли 2022 шумораи бекорони дар қайд буда дар вилоят 7050 нафар буда 3721 нафарашонро занон ва 4563 нафарашонро ҷавонони синни аз 15 то 29 сола ташкил медиҳанд. дар ин асно мутахассисон ният доранд соли ҷорӣ баробари зиёдгаштани корхонаҳои нави саноатию истеҳсолӣ ва пешниҳоди ҷойҳои нави корӣ сафи бекорон дар вилоят ба маротиб кам мегардад. айни ҳол Arvis Delight Textile аз ҷониби ширкатҳои туркӣ дубора барқарор карда шуд ва танҳо дар як ҳамин корхонаи саноатӣ 500 нафар корманд лозим буд ва давоми 1-2 моҳи охир аллакай 50% он бо коргар таъмин карда шуд ва айни ҳол зиёда аз 250 нафар боз коргар зиёда дар кор аст ки астан барои занҳоро ҷалб карда мо корбарӣ карда истодем. музди маоши он низ айни он 1500 сомониро ташкил медиҳад ва оянда тибқи гуфти роҳбати корхона бо назардошти истеҳсоли зиёди маҳсулот ва фарӯш ровардани он музди маоши он низ аз 2000 сомонӣ боло бардошта мешавад. ва ҳамин чандин
мисоле гуфта метавонем ки барои беҳбудии бозорҳои меҳнати дохилӣ ва кам кардани муҳоҷират равона карда шудааст ва ман фикр мекунам дар солҳои наздик низ ин муаммои муҳоҷиратро як андоза ҳал карда мешавад. гузориши Фарзона Ҳодибоева, Валиҷон Дӯстматов, Азия.